хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 17 феврал дар Паём ТВ. вазири молияи Тоҷикистон Файзиддин Қаҳҳорзода имрӯз дар нишасти хабарӣ ба хабарнигорон гуфт, қарзи хориҷии Тоҷикистон дар авоили соли ҷорӣ 3,2 миллиард долларро ташкил додааст. Ба гуфтаи ӯ, ин рақам 28.5% маҷмӯи маҳсулоти дохилии ҷумҳуриро ташкил дод. Барои адои қарзи хориҷӣ 254,6 миллион доллар ҷудо шуда, 72 миллион долларии маблағ ба фоизҳо равона шудааст. ҳамчунин зикр гардид, ки дар авоили ҳисоботӣ 19 созишнома ба маблағи 664,9 миллион доллар ба имзо расид, ки 612,3 миллион доллари онҳоро маблағҳои грантӣ ташкил медиҳанд. маблағи созишномаҳои қарзӣ 25,7 миллион доллари амрикоиро ташкил дод, ки 3,9% маблағи умумии онро ташкил медиҳад. саҳми ҳукумати ҷумҳурӣ дар ин созишномаҳо 4,1% ё 26,9 миллион долларро ташкил медиҳад. соли гузашта барои маблағгузории нерӯгоҳи Роғун аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳо ҳудуди 3,8 миллиард сомонӣ равона карда шуд. дар ин бора Файзиддин Қаҳҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон, дар нишасти хабарӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. ба гуфтаи ӯ, ҳамасола барои иҷрои тарҳи сохтмони нерӯгоҳи Роғун аз буҷети давлатӣ 2,5 миллиард сомонӣ ихтисос дода мешуд. вай ҳамчунин қайд кард, ки барои идомаи сохтмони ин иншоот бо созишномаҳои байналмилалии молӣ ҷиҳати ҷудо кардани гранту қарз гуфтушунидҳо идома доранд. то имрӯз Бонки ҷаҳонӣ ба ҷумҳурӣ 15 миллион доллар ва Бонки Осиёи рушд 5 миллион доллар ҷудо кардаанд. дар мавриди ҷудо кардани маблағ барои анҷоми сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун низ бо дигар ниҳодҳои молии байналмилалӣ гуфтушунид идома дорад. ба гуфти Қаҳҳорзода, ҳоло бо истеҳсолкунандагони таҷҳизоти энергетикӣ гуфтушунид идома дорад. кори ба дасти овардани агрегатҳо давом дорад. қисмати даромади буҷети давлатии соли гузашта 36,6 миллиард сомониро ташкил дод. дар ин бора Файзиддин Қаҳҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон, имрӯз дар як нишасти хабарӣ ба хабарнигорон хабар дод. ба гуфтаи ӯ, пешбинии буҷети давлатӣ аз ҳисоби даромадҳои андоз 21,8 миллиард сомонӣ ва даромадҳои ғайриандозӣ 2,4 миллиард сомониро ташкил додааст. хароҷоти буҷети давлатӣ дар соли гузашта 34,8 миллиард сомониро ташкил дод. аз ҷумла барои пардохти музди меҳнат ба ташкилотҳои буҷетӣ 7,2 миллиард сомонӣ ва барои нафақа 3,3 миллиард сомонӣ ҷудо шудааст. нархи арз. Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 17 феврал эълон кард. тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон, қадри 100 рубли русӣ баробари 14 сомониву 20 дирам аст. хурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистон 1051 сомониву 96 дирам арзёбӣ шудааст. Бонки Миллӣ хурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1125 сомониву 39 дирам муайян кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1832.4 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон $85.3 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitch оили Нью Йорк $78.41 муомила шуд.